Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба зарардидагони зилзилаи шадид дар ҷумҳурии Туркия кӯмаки башардӯстона фиристода шуд. Кӯмаки башардӯстона аз маҳсулоти зарурии хӯрокворӣ аз қабили орд, равған, шакару биринҷ, макарон ва оби нӯшокӣ иборат мебошад. Агентии захираи моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати расонидани кӯмаки башардӯстона ба мардуми аз офати табиӣ зарардидаи ҷумҳурии Туркия молу маводҳои заруриро аз ҷумла хаймаҳо, либосҳои зимистона, катиҳо бо таҷҳизотҳояш, маводҳои санитарӣ, маводи хӯрока ва оби ошомиданиро омода намудааст. Молу маҳсулотҳои зикр гардида тавассути тайёра ба ҷумҳурии Туркия интиқол дода мешаванд, ки барои беҳдошти шароити зарардидагон дастрас карда мешавад. дар баробари ин ба мардуми аз офати табиӣ зарардидаи музофоти гуногуни ҷумҳурии Туркия либосу пояфзоли зимистона, хайма, курпаю болишт, кати хоб, ҷилди ҷиҳози хоб, рӯйпӯшҳои пашмин, зарфҳои алюминӣ, ҷиҳози хӯрокхӯрӣ, ниқобҳои муҳофизатӣ ва маводи антисептикӣ дастрас карда мешавад. ҳамватанони азиз, агар шумо хоҳиши гузаштани сарҳади Қазоқистону Россияро дошта бошед, намедонед ки бо кӣ раведу, бароҳат равед ва ба боварӣ равед. Акай Баҳодур, қати Акай Нуралӣ ҳардуяш дар роҳи сарҳади Қазоқистону Россия хизмати тамоми муҳоҷиронро мекунад ва барои шумо ҳатман кӯмак ҳам мекунад. аз номи канали мо гап занед, мо меҳмони шумо ҳастем. аз канали ҳамнаво гирифтем номеротуна ва барои шумо тахфифҳои хуб мекунаду ва барои шумо хизматҳои хуб мерасонад. Акай Баҳодур, қати Акай Нуралӣ дар хизматунай. рақамҳош дар рӯи экранай, ҳатман занг занед. аз номи мо салом расонед. ҳаҷми умумии кӯмаки башардӯстонаи ҷониби Тоҷикистон ба мардуми зарардидаи Туркия наздик ба 100 тонна мебошад. дар баробари ин бо дастури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гурӯҳи наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷумҳурии Туркия иборат аз 50 нафар наҷотдиҳандагони бо таҷриба, ҷарроҳ ва духтур шикастабанд фиристода шуд. кӯмак бо дастури фаврии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби агентии захираҳои моддии давлатӣ ва кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон омода гардида, шаби 8 феврал тавассути ҳавопаймои махсус бо ҳайати расмӣ ва гурӯҳи наҷотдиҳандагон аз ҷониби сохторҳои дахлдор ба Туркия фиристода шуд. наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шумораи 50 нафар омаданд, ки ба мардуми азияткашидаи Туркия кӯмаки худро расонанд. дар ин рӯзҳои фалокатбор барои мардуми ҷумҳурии Туркия ва ғамхорию дасти кӯмак дароз намудан ба зарардидагони заминларзаи шадид дар ин давлат аз иқдомоти фаврӣ пешгирифтаи башардӯстонае мебошад, ки дар сиёсати хориҷӣ ва иҷтимоии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақоми меҳварӣ дорад ва аз талошҳои пайвастаи роҳбарияти олии Тоҷикистон дар ҳалли мушкилоти ҷомеаи ҷаҳонӣ гувоҳӣ медиҳад. ба ҳолати субҳи 9 феврал теъдоди ҳалокшудагон бар асари зилзила дар ҷанубу шарқии Туркия ба 12391 нафар ва шумораи зарардидагон ба 62914 нафар расид. наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ҷустуҷӯии наҷотдиҳиро дар вилояти Қаҳрамонмараши Туркия идома медиҳанд. дастаи имдодгарони кумита таи як шабонарӯзи гузашта дар вилояти Қаҳрамонмараш 17 соат корҳои ҷустуҷӯии наҷотдиҳӣ анҷом доданд. наҷотдиҳандагон аз зери харобаҳои як бинои истиқоматии 6 ошонаи бар асари заминларза харобшуда 11 ҷасадро берун оварданд. мутахассисони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияе ки аз заминҷунбии фалокатовар бештар зарардидааст кор мекунанд. имдодгарон дар раванди корҳои ҷустуҷӯии наҷотдиҳӣ аз таҷҳизоту воситаҳои замонавӣ ки дар ихтиёр доранд истифода мекунанд. наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар маконҳое ки ҳоло ҳам имкони зинда мондани одамон мавҷуд аст ба таври дастӣ корро пеш мебаранд. сокинони зиндамондаи бинои харобшудаи истиқоматӣ ба наҷотдиҳандагони мо барои саҳм гузоштан дар рафти оқибатҳои заминларза изҳори миннатдорӣ мекунанд. 11 феврали соли 2023 соати 8 ба вақти Туркия наҷотдиҳандагони тоҷик корҳои ҷустуҷӯии наҷотдиҳии худро идома доданд. дар минтақаи офати табиӣ дар баробари наҷотдиҳандагон 4 корманди сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Туркия фаъолият доранд. با دستور سپرش‌های به واسطه پیشوای معظم ملت جناب ولی مطمئن مجید رحمان گروه 50 نفره جمهوری تاجیکستان با دولت ترکیه صحبت کردیم. ما در نوبت خود با 50 نجاتدهندگان با مردم زراعتی کمک بشردوستانه نیز داده سودا آورده. ما در مردم
ما با شهر ترکیه سفر داریم. دیروز ساعت 2 شب با خوش اومدیم. ما خوشی میکنیم که در روزهای نزدیک چی دستور باشه که اصلا حکومت ایستانده شود با موفقیت برطرف شد. با همراه ما نمایندگان سفارت جمهوری تاجیکستان در